салому алайкум бинандагони азиз, ба ҳамин шумо пеш аз ҳама ман солимӣ дарозумри хушбахтӣ орзу мекунам. бигзор дар хонадони ҳар яки шумо ҳамвақти сӯҳу салом бошад, офтоби тобон фурӯзон бошад, дар чеҳраи ҳамаи шумо ханда лабрез бошад ва доим якдигарро ҳурмату эҳтиром кунед. яке аз омилҳои солимгардонӣ бо усули доктор Тоҳирӣ, яъне дар ин китобчае ки ман нашр карда будам «Жизнь прекрасна, когда мы здоровы». албатта ин китобча асосан бо забони русӣ не ки дар ҳаҷми 2 саҳифа бо 4 забон, забони ӯзбекӣ, русӣ, тоҷикӣ ва англисӣ системаи солимгардонӣ дода шудааст ки ҳар як шахсият агар ин китобчаро дорост, аз рӯи ҳамин худаш хонда худаш истифода кунад, ҳатман қариб ки бисёр бемориҳо шифо меёбанд. ва яке аз омилҳое ки чӣ тавре ки мо гуфтем дар он система дохил карда шудааст, истифода кардани сода. чӣ тавре ки шумо дар инҷа мебинед, организми инсон дар ҳолате ки масалан кислотно шилашнои равновесие мегӯд. тарозубори ҳаст, агар турушиам баланд шад, одам бемор мешавад, агар шӯриям баланд шавад. ҳамин мувозанати тарозу ҳаст. ва чӣ ки мо дар инҷа шумо аллакай нишон додем, нишонаҳое ки инсон турушеш баланд ҳаст ё ки шӯреш баланд ҳаст дар ин акс дода шудааст ва байни 740 ҳолате ки инсон худашро бисёр хуб ҳис мекунад. вақте ки турушиам аз ҳад зиёд шуд ё ки шӯриам зиёд шуд, одам оҳиста оҳиста ба бемориҳои гуногун гирифтор мешавад ва ба марг оварда мерасонад. солҳое ки ман дар беморхонаи қариболо кор мекардам, дар шӯъбаи эҳёи реаниматсия, бисёр шахсиятҳоро дар ҳолати марги клиникӣ беҳуш меоварданд. мо ҳатман дар он ҷо як тарзи ташхис, яъне кислотно-шилашнои равновесӣ мегуфтанд, муайян мекардем ва ба беморон бикарбонат натри, яъне сода ҳамчун намуди капелница ба онҳо мефиристонем ва беморҳо тез шифо меёфтанд. ва имрӯз оддитарин мо дар инҷа сода мефаҳмонем ки як қошуқи масалан чойхӯри шумо сода мегиред, дар ҳамин стакан меандозед, аз болош масалан оби ҷӯшида истодаги меандозед шумо ва бевосита омехта мекунед. пеш аз хӯрок пагоҳи рӯз, бегоҳи баъди 1 соати ғизо ё ним соати ғизо мо имена тавсия мекунем. аз он ҷумла дар осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ дар ноҳияи айни деҳи Путхин, дар инҷо ҳар бегоҳ беморон баъди 1 соати хӯроки шом аз ин сода истифода мебаранд ва аксари онҳо худашо мегӯянд ки мо хеле худро нақс кардем, хобамон нақс шуд, ором шудем. ва хусусияти табобати сода хело ва хело зиёд ҳаст. ҳатто дар бораи сода дар ин китобхонаи ман китоб ҳаст, табобат бо сода, яъне содаи ғизоӣ, яъне ки пишивои сода мегӯянд, дар мағозаҳо фурӯхта мешавад. шумо метавонед истифода баред. имрӯз бисёр одамҳое ки сулфа мекунанд, яъне ҳолати сулфа нест мекунад, тоза мекунад, хӯрок нағз ҳазм мешавад, ҳазми хӯрока беҳтар мекунад ва аз он ҷумла бо воситаи сода ҳам охна кардан мумкин аст. агар шумо ин чизҳои оддитарина ёд гиред, аз паи саломатӣ шавед, ҳатман ҳисоби миёни умри инсон 100-150 сол ҳаст ва одамҳо метавонанд ҳамақадар умр бинанд. ва дар он барномае ки мо пешниҳод кардем, аз мактаб мо ба бачагон аллакай ин усулҳои оддитарина ёд метиҳем, онҳо дар процесси умри худ ина истифода мебаранд. ба ҳамаи шумо солимӣ, дарозумрӣ таманно дорам. саломат бошед.